Салом алейкум баъдаро. Ман Сапони Қирғанӣ баъдаро ай Қирған баъдаро. Баъдарои кадим ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай Кулу мақсад ай роҳи дур занг мезанем баъдаро. Шумо телефон метем болушт метем баъдаро алишта Қирған би фақат магазин якайс мумир Қирған би баъдаро. Алиш болушт баъдаро мақсад ай пеш гам мезанам ба телефон гам намезанам. Кадим тун баъдаро телефон қар бошин доставка бепулай баъдаро. 25 шаҳр нави вилоят Қатмон айшатун баъдаро доставка бепулай. 25 шаҳр нави вилоят Қатмон кадим мақсад алишта ай пеш гам мезанам баъдаро хилоф баъдаро занг мезанам. Кам такур ма 20 тараке мақсад бардоштан метавонам. Алишда фақат Қирған бе бозори Фаровон дикон 121 баъдаро. Алиш болуштун ай пеш гам мезанам. Бихарнем баъдаро. Ай десатмат любой телефона баъдаро 25 шаҳр нави вилоят Қатмон айшатун баъдаро доставка бепулай баъдаро. Ва кора бизанем видео панша хел баъдаро ай нах нои телефона бо хабар ша баъдаро. Баъдаро чӣ гуфтан дар YouTube ҳам канал дорам. На YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем YouTube канал худам баъдаро. Дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем баъдаро. Канал худам дорем подписат сакнем. Лайк кора бизанем ки видео панша хел баъдаро. Ай нарх наои телефон бо хабар ша баъдаро. Кадом ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай Кулу мақсад ай роҳи дур занг мезанем. Телефон метем болушт метем алишда Қирған баъдаро. Та пани худом бошед.